Салому алайкум бинандагони азиз, хуш омадем ба канали Фара Шоу. Дар навори имрӯза гап мезанем дар бораи блогерони тоҷик ки тараққиёт намекунанд. Ман як чиро аҳамият додам ки аксарияти блогерони тоҷик вақте ки каме подписчик ҷамъ мекунанду каме сумдор мешаванд, дигар ба ҳамин ё ба ягон бизнес мегузаранд ё блогериро камтар мекунанду такя карда дам гирифта хурда мегарданд, яъне ки блогериро давом намедиҳанд. гӯё ки мақсади ниҳоии онҳо ҳамин буд, вале ҳар кас ҳам бизнес карда наметавонад. Вақте ки ба бизнес мечаспанду бизнесашон барор намегирад корҳояшон, бо бармегарданд ба блогерӣ. Мисоли оддӣ Ҳоҷи Зезе яке аз блогерони насиҳатгари шинохта буд, вале вақте ба бизнес часпид, корҳош барор нагирифт. ҳозир бошад гиря карда ба мардум, ба аудиторияш муроҷиат карда истодааст ки ба ӯ кӯмак кунанд. Яъне бизнесам ҳар кас карда наметавонад, бизнесам ин ҳунар аст. Вақте ки ту блогериро метонӣ, то охир блогериро қаб. Мақсади гуфтаҳои ман чи аст ки блогерони мо ҳам бояд мисли блогерони дигар давлатҳо ба арсаи ҷаҳонӣ пеш раванд, тараққӣ кунад. Чӣ хеле ки масалан блогери русзабони Литвин аз Русия ё ин ки Асхаб Тамаев ва дигар блогероне ки дар сатҳи аллакай ҳам СНГ ва ҳам қисман ҷаҳон онҳоро мешиносанд ва онҳо проектҳои нав ба нав, идеяҳои нав ба нав фикр карда ба навор гирифта пешниҳод мекунанд. Мо ҳам мехоҳем ки дар баробари дигар блогерони ҷаҳонӣ мо ҳам блогероне дошта бошем ки аз Тоҷикистон ҷаҳонӣ шаванд. Мо дорем якта Абдурозиқ ки онро қариб тамом ҷаҳон мешиносад, вале онро ҳам низ аз рӯи навори блогери рус Асхаб Тамаев бо ҳамроҳии Хазбек ба навор гирифта шуда буд. Аз он ҷо мардум онро шинохт. Аввал онро фақат мардуми Тоҷикистон мешинохт. Баъди он навор, баъди навори Асхаб Тамаев пресс-конференсия ки зиёда аз 10 миллион просмотр гирифта буд, баъди он аллакай арсаи ҷаҳонӣ низ ӯро дид, шинохт ва пазируфт. Имрӯзҳо бошад Абдурозиқ низ яъне активи инстаграмаш кам шуда истодааст, ба хотире ки ягон идеяи нав надорад ва ягон проекти нав ба фикрам карданиам нест. Боз ҳам хоҳиш мекунам аз блогерони тоҷику тоҷикистонӣ ки ҳаракат кунед ки баъди пулдор шудантон низ ҳамон пулҳоятонро, имкониятҳоятонро, аудиториятонро истифода баред барои боз ҳам тараққӣ кардан, ба сатҳи ҷаҳонӣ баромадан. На ин ки камтар аудитория мекунеду камтар шинохта мешавед, даро ба бизнес мегузаред, мошин бизнес ё дигар бизнес. ҳар кас бо ҳар роҳу восита, ҳар ҳунар зиндагиашро пеш мебарад. вақте ки шуморо бо ҳамчун блогер шинохта карданду аудитория ҷамъ кардед, низ ҳамин хел рафтан гиред, ҳамчун блогер тараққӣ кунед ва блогери шинохтаи ҷаҳонӣ шавед, то ки мо ҳам фахр кунем ки мо ҳам аз Тоҷикистон блогерҳои ҷаҳонӣ дорем. Ташаккур ба диққататон. Саломат бошед.